аз субҳи барвақт дар воситаҳои ахбор гуфта шуд, ки нафаре ки шунидану гуфтани номаш шарт нест, яъне ҳайф аст, дар саҳифаҳои интернетии худ дар шабакаҳои иҷтимоӣ зидди паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам маводҳои таҳқиркунанда паҳн кардааст. ҳамагӣ 2 соат нагузашта ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳазорҳо муроҷиат бо талаби ҷазо додани он нафар аз ҷониби сокинон карда шуд. Прокуратура фавран ба муроҷиати шаҳрвандон мусоидат намуда ба ёфтану боздошти он нафар ордер барои ҳабс дод. То нисфи рӯзӣ полис он нафари манфурро боздошт кард. то ҳукми суд он нафар дар боздоштгоҳ қарор дорад. пас метавон гуфт, ки ин Туркияи навест, ки дар он ҳам шаҳрвандону прокуратура, ҳам полису суд намегузоранд, ки муқаддасоти динии ҳам ислом ва дигар динҳо таҳқир шаванд. дар нимаи дуюми ҳамин рӯз дар воситаҳои ахбор оиди хабари дуюми ғайриоддӣ гуфта шуд. шахсони масъул эълон доштанд, ки дар Туркия кони бузурги тилло ёфт шуд ва аҷибаш ин, ки дар ватани падари барпокунандаи давлати Усмонӣ Эртугрулбой Согут 3,5 миллион унси тиллои сифати баланд баробар ба 46 миллиард лир, ки ин беш аз 6 миллиард доллар мебошад, ёфт шуд. ҳукумат эълон кард, ки як қисми тилло ба хазинаи тиллоии давлат ва қисми дигар ба проектҳои бузурги миллӣ равона хоҳанд шуд. чӣ хеле ки дар Қуръон Аллоҳи бузург гуфтааст: ба ростӣ худо ҳар киро ки бихоҳад аз ҷое ки чашмдор нест медиҳад. дӯстон, оиди ин ду ҳодиса ки дар як рӯз ба амал омад чӣ назаре доред? ин ду рӯйдод дар як рӯз ба ҳам алоқамандии зич доранд. бинед, ҳам шаҳрвандон, ҳам мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз паёмбари ислом Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дифоъ карда он нафари касифро боздоштанд. худованд барои ин амали нек ҳамагӣ соати чанд подоши чандкарата зиёд кард. худованд бузург аст ва Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам расули барҳақ.